اینجا ما سراول اویدی даунлод яъне скачат кардани нармафзори Simurle ва насби он болои ҳамин мобайли худмон дида мебароем. Бояд қайд кунем ки нармафзори Simurle нармафзори яъне тариқи маблағ аст. Яъне мо агар хоҳем ки аз Play Store ё Play Market агар ина даунлод кунем, скачат кунем, ин аз мо пардохти маблағ талаб мекунад, яъне барои баъзе аз элементҳои муҳима апгрейд яъне кушодан. Ва як роҳи дигарам ҳаст, роҳи осон барои даунлоди ин. Мерем қисмате аз YouTube, баъзеан сайтҳоам ҳастанд ки аллакай ба тариқи ройгон ин дастрас аст. Мо дар инҷа метавонем нависем Simurle